бахшида ба ҷашни 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсузода 382 иншооти таъйиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда, ҳамаи он марҳила ба марҳила ба истифода дода шуд. баъди бунёду аз навсозии иншооти таъйиноти гуногун садҳо нафар сокинони минтақа ба кор ҷалб карда шуданд. аз ҷумла яке аз он ин корхонаи истеҳсолии коркарди коғаз бо фарогирии 30-40 нафар коргарон дар деҳаи Зарнисор аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ сохта ба истифода дода шудааст, ки имрӯз фаъолияти хуб дорад. дар корхона таҷҳизотҳои наву замонавӣ насб гардида ашёи хомро аз Федератсияи Русия, ҷумҳурии Қазоқистон, ҷумҳурии халқии Чин ва аз маҳал дастрас менамоянд. раҳмат ба ҳамин хел соҳибкорон ки мо занҳои хонашина ба кор таъмин карданд. мо ба маоши хуб мегирем, бо авқоти гарм 3 бор таъминем. раҳмат ба ҷаноби олӣ ки мо занҳои хонашина ба ҳамин хел корҳо таъмин кардаганд. маоши хуб мегирем, зиндагимонро пеш мебарем. дар деҳаи ба номи Саидалӣ табарафи ҷамоати деҳоти қаратоқи шаҳри Турсузода бошад, тарабхона, маркази савдо, ошхона ва чойхона аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ оилаи Маҷидуфо бо номи роҳи абрешим сохта ба истифода дода шудааст. иброз гардид ки дар ин иншооти мазкур 20 нафар сокинони маҳаллӣ соҳиби ҷойи кори доимӣ гардида, дар як вақт метавонанд 100 нафар мизоҷонро қабул намоянд. дар маҷмӯа бо санъати баланд барои сайёҳони дохиливу хориҷӣ хӯрокҳои миллӣ омода гардида, ҳамчунин мизоҷон метавонанд мувофиқи хоҳиши худ таомҳои аврупоӣ низ фармоиш диҳанд. ҳамчунин барои гузарондани чорабинӣ ва тӯю маъракаҳо дар маҷмӯаи мазкур яктолори барҳаво бо 100 нафар бунёд ёфтааст. мо соҳибкорон иқдом гирифтем ки бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолият якта тарабхона кушода ба истифода диҳем, ки ин дар шоҳрои Душанбе, Ӯзбекистон қарор дорад бо номи роҳи абрешим. мо дар ин ошхонаи роҳи абрешим кӯшиш мекунем ки таомҳои миллиро барои мардуми Тоҷикистон ва сайёҳони дохиливу хориҷӣ пешкаш намоем. дар ҳақиқат дар натиҷаи ваҳдату ҳамдилӣ мардуми меҳнатдӯсти кишвар аз ҷумла сокинони шаҳри Турсузода ҷиҳати фардои гулафшон зери парчами парафшону ҳамдилӣ ва фазои сулҳу амонӣ меҳнати пурсамар менамоянд.